рӯзи 9 май вазорати тандурустии тоҷикистон эълон кард, ки дар як шабонарӯзи гузашта дар кишвар 90 нафари дигарро бо аломатҳои бемории COVID-19 сабт кардааст ва теъдоди гирифторон ба коронавируси нав то рӯзи 9 май ба 612 нафар расидааст. талафот аз беморӣ дар шабонарӯзи гузашта якбора зиёд шудааст. ба гуфтаи вазорат, беморӣ дар сартосари кишвар 6 нафарро куштааст ва дар умум шумораи фавтидагон ба 20 нафар расид. вазорати тандурустӣ дар баёнияе гуфтааст, ҳукумат ва вазорат айни замон ҷиҳати пешгирӣ ва табобати COVID-19 тамоми тадбир ва чораҳои заруриро амалӣ мекунанд. доир ба шифоёфтагон оморе нашр накардаанд, ҳарчанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ видеову хабарҳое чарх мезанад, ки берун омадани гурӯҳе аз мардумро аз бемористон нишон медиҳанд ва мегӯянд, ки онҳо афроде ҳастанд, ки ё аз коронавирус ва ё аз илтиҳоби шуш халос шудаанд. бархе аз коршиносону мардум ба дурустии омори расмӣ шубҳа доранд ва мегӯянд мумкин аст теъдоди гирифторону талафот аз беморӣ дар тоҷикистон зиёд бошад. мақомоти тоҷикистон то 30 апрел мегуфтанд, ки дар кишвар беморӣ ба касе сироят накардааст, ҳарчанд тақрибан ҳар рӯз доир ба афзоиши бемории илтиҳоби шуш ва маргу мир аз ин беморӣ гузориш мерасид. бемории COVID-19 аломатҳои шабеҳи зукоми маъмулӣ ва ҳам илтиҳоби шушро дорад.